ба ҳамаи шумо обуначони азизи канали Хеш дуруду паём мегӯям. пеш аз ҳама маъзарат мепурсам аз ҳамаи шумо, барое ки ба фикрам бештар аз 1 сол шуд ки дар ютуб канали худ мунаввар нагузоштем, валекин ташаккур ба ҳамаи шумо ки дар ин муддат моро дастгирӣ кардед ва ба канали мо таваҷҷӯҳ доштед, канали моро тарк накардед. дар ин самт кӯшиш мекунам ин баъд барои шумо наворҳоеро таҳия карда бошам ва чанд нақшаҳо низ дорам, валекин дар ин баробар фикру назари шумо низ барои ман хеле муҳим аст ва агар ки дар ҳамин самт, яъне ки дар самти муҳтавое ки дар канали мо ҳаст, ягон фикр, дархост ёки ягон пешниҳодҳое дошта бошед, метавонед ки дар шарҳи ҳамин навор нависед ва ё ки бевосита тавассути ягон шабакаи иҷтимоӣ ба мо ирсол кунед. Мо кӯшиш мекунем дар доираи имкониятҳое ки дорем ва он дархосте ки шумо аз мо кардед, наворҳои ҷолибро омода карда бошем. Зиёдиҳо мепурсиданд ки барои чӣ мо дигар навор тайёр накардем. Ростӣ чанд муддат дар баъзе масъалаҳо, дар баъзе самтҳо бештар машғул будем ва ҳоло фикр мекунам ки бояд дубора ба ин ютуб канали худ таваҷҷӯҳ кунам ва барои он нафароне ки обуна гаштаанд ба ин саҳифа муҳтавоиро тайёр карда бошем. Ростӣ баъди ин қадар муддат бо чунин вазъ дубора мисли пеш ки машғул шудан ба ин чиз каме душвор аст, валекин ман фикр мекунам шумо моро дастгирӣ мекунед ва дар навбати худ кӯшиш мекунед ки бо пешниҳодҳои Хеш, бо суханҳои Хеш ба мо як рӯҳия дода бошед, то ки бароятон наворҳои ҷолибро омода кунем. боқӣ ман ба ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳам. умедворам ҳар ҷо ҳастед, худованд нигаҳдоратон бошад.